ассалому алайкум дӯстони азиз, як канали Бонуи Тоҷика баҳри шумо пешкаш мекунам. Обуна шавен. Бонуи ҳунармандай, тамоми нозукиҳое ки дар ҳами пухтупаз ҳастай, шумо курс нарафта дар хона ҳамаша оддӣ када бо забони тоҷикӣ мефаҳмона. Аз Тоҷикистона ин наворҳошон. Бонуи ҳунармандай, тамоми намуди тортҳое ки дар зодрӯзу дар маъракаҳо пухта мешава ҳамаша бо забони тоҷикӣ фаҳмондагӣ. бениҳоят канали ки дилчаспи ҳар яки шумо мешава тамошо кунен. ҳамае ки саволое ки дорен барои ҳами пухтупаз дар комментария нависен, ҳатман шумо да ҷавоб мегардона. аз номи канали Мамалаев салом расонен. силкаша дар комментария закрепид мекунам. ҳатман обуна шавен. шод мешавам аз ҳар яки шумо ки ҳами хел занҳои тоҷика дастгирӣ мекунем бо баҳри худон ягон чи меомӯзен. беҳтарин каналай ба ман писанд омад. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. озима саҳар қати ҳамихе хлеба қати намҷа 3 дона тухма шикастам хай аралаш мекунем. баъд ами хлебура мебарем тайёр тар карда да сковородка камтар як қошуқча руған бори меандозем. михе жарид када мегирем ша беҳад ба мазза мебиёя. рӯзкадам будакуда форид гуфтум бекай шумо дам яке кунем ба фарзандотон да маъқул мешавад. ҳам хали тухма ихе хурдан камтар қиинхира дили гудака мегира ихе ба мазза мешида. камтар намака меандозем ки хали таъму шӯраки хушрӯ биёя. ёзима у тарафша бинем ку сирх шудай. ина тамошо бинам камтарак сирх шудай и тараф бош бо и тарафшам хали мемонем бо исишам мешавад. беҳад ба мазза меомадай. ябур тайёр кунем. дӯстони азиз, хали субҳона меша ки ҳамира сир боша. вақте ки нами и тарафша ки гардонем сира дар иҷа мерезем тёрка кадаге. баъд кришкаи сковородкара мепӯшем. сир дар болош об мешава. ҳозир ман сир надорам накардам, вале иншоалло ки сир гирифтам бо охирашам тайёр мекунем нишон метиҳам. сир об мешава, ҳамхе бо таъмуш дига мешава. помидорам хе реза мекунем. хали кругли реза мекунем, дар болош мемонем. меша ба сир ай болош монем. ҳамхе помидорам камтар сист меша дар болош. беҳад субҳонаи фоиданоки бо лаззат мешавад. ики мисол ман помидор дорум сир надорум накардам, ҳамхе обични кардам. ирам бениҳоят ба мазза мебиёяд. тамошо кунем. ями 3 дона тухм як хела мешада. ина духтаро пухтам и қашай чорта пухтам, чортаи калом ҷажда бо 5 та андохтам. и тарафи хлеба мо тол додам озинам хали мешавад. хела ҳак мешида 3 дона тухм. ҳай тухм ки зиёди кунад бадам хе мерезим мепазам зиёди ша. ики бо бисёрам тар кунинам мешавам. махай бисёр тар кардам ҳам қашидак. ин сковородка хушрӯ будай тамошобинони азиз. сковородкае ки мадам хали маҳқул буд. уман намечаспона якон чира. блинчикорам ба ҳамин сковородка тайёр кардам. беҳад хушрӯ омад. акбу специально блинчик пазак ҳастай сковородка вай тиниктарай осонтарай и ғалзтарай камтар газ дар курай ида. специально блин пазак худаш хали тиникакай тез пухта мегире. ба ҳарон хай хушрӯ омадад. ина тамошобинони азиз, мо биромадем яду кори шахсӣ доштем. ҳамин сентри Астана омадем. қати мардак Зайнабам қати монай. борон кам буд. вақте ки мо биромадем аз зонтик ма фаромӯш кардам. ҳамвақт борон сахт шуд. бо дар таги амӯ якҷо истодем. камта борон кам шуд. бо раҳакӣ кардем раҳмона. ин ҳамин маркази Астана ҳамиҷа ҳай беҳад ҳама хак навастройкошон навай ҳама сохтмоное ки нави чанд сол пеш иҷа биё бунёд ёфтагия. марказаш Алмато буд ко баъд Астана шудагия.
оли бисёр ҳастаи одамое ки мисол перепутут мекунанд Алматоа меган маркази ҳами Қазоқистон пойтахти Қазоқистон лекин Астана шудагиай хела шуд Астана шуд баъд домои нав иҷара ҳами чизои нав сохтагианда зданиёи нав сохтанд хайли ҳами шаҳри ободи тозаи хушрӯ ози борона бинем майда задестаи мо ҳам ҳами раҳмона давом додистем иҷа раҳи велик аделни дора раҳи пиёдагард аделни дора мо ба ҳами раҳи вайш рафтестем ки об кам бошаву тез хона равем ай иҷа намедонем ҳоли транспортмон ай поёнтаракай то ҳамҷара пиёда меравем айна рафтестем ози Зайнаб қатиём Зайнаб табтар шудак ай омадагиёш пушаймон шуд духтаром омадем нами смол магазини Калона беҳад супермаркети Калона амиҷа харид кардем ин амиҷа дар шави хай беҳад хушрӯй дар шавиам ина гирифтем на харидҳои кадагимон ози тамошобинони азиз мо омадем ай бозор қати мардак рафта будам магазин супермаркет харид кардем инам хе макаронои чанд ама гирифтем ами султано ролтна фирмаш зура ай гирифтем як завқут кардем беҳад зура хай петрам дар душанбе мегирифтам спагетти ай гирифтам хай нархошон макарон 5.5 сами султан и 400 граммая баъд нахд гирифтам вай гирифтам гарох гирифтам бо инам нишон додам хали барои гуфтам ягон чӣ мекунем инҷа гирифтам калбаса гирифтам ина мусулманския калбасаи ҳалолай калбасаи ба маззаи ая бор гирифтем вай гирифтам и 40 сомони худ мо мешавад баъд лимон гирифтам якта лимони калон гирифтам намедонам и 6 сомон ғалтид 5 сомон ғалтид лимон ранги лимонои тоҷикистон нест хай пустуш ғалсайда аргентина будай и лимон баъд ин хали пампушка будай маргарин гирифтам ҳалол даже навистаги бинӣ чизошонда ҳама чӣ қариб ҳалолай дрож гирифтам разрыхлитель гирифтам ба лимони кислота гирифтам лимони кислотара барои стиральни автоматиш гирифтам ина ҳаст стиральнира дурунишда медозум 1 градуси баланда ҳама накипое ки чирку пирки ки дар турбо боша мешува мебараш баъд як пачка салфетка барои кӯдако ба наканеста майнем хали чӣ гирифтам косачаҳое ки средния барои кӯдакора авқотхӯришон ҳам бо ҳайли ҳамаи чӣ мешава ида ҳози 3 дона гирифтам озирашда 7.5 сомонӣ як донаш ҳамиёра 7.5 сомонӣ ҳай гуфтам остостами дута сета харидан мегирем пур меша нархои ай Астанаи ай Қазоқистонай барои шумо ки бисёритон дар иҷа нестен намедонед ма барои шумо гуфтестам тамошобинони азиз алейнара 20 сомон будай нархаш алейна гирифтем хай яхе нархи чизошон ина мисол шириш 1 литрш 5.5 сомон мешава яхе чизиш арзуна яхе чизиш қимат субшонкаш ам 6 сомон ғалтид чои қоқуш қариб 15 сомон ғалтид 14 чандам хели баъд кетчуп гирифтем хали кетчупи барбекю и натуральни кетчупай ба кӯдако хали конфети гирифтам тухм гирифтам тухмам 20 сомон гирифтам 20 дона дора и тухмо беҳад калонай скидка қатия 20 штук инам қатам шобинам бо иҷада ма гирифтам иҷада бо ҳастай орд гирифтам байнай савзи гирифтам и ами ай супермаркет капуст гирифтам картошка гирифтам орди мехали гирифтам орди 5 кило гирифтам ягон чӣ бипазам гуфтам кӯдако ёд кардиян чизое ки дамашни мепахтагиёра инам ха дӯстони азиз хариди имрӯзаи мо 260 сомон шуд ба тоҷикӣ 260 сомон шуд хеле чӣ гирифтем ози ами қадар тоҷикистонам харид кунӣ ҳамқа мешава хиёлам барое ки нархош қариб монандай ягон чизиш арзонай ами рӯғанаш арзонтара иҷадад қати кетчуп ба қандиш арзонай нам конфетикиш арзонай тамом дӯстони азиз тамошобинони азиз ҳози абетаи мода Зайнаба хош бурдай бечораи гудак
давид буромад дуромад як дугона ёфта ҳамқа дугонаи хира 20 бор ба сараш омадак ака ман навозира болошда пушондума дастша дидам гуфтам аками дастша бугум письмо да дасташ хош бурда и письмош акоз бухонам ира мара маҷбур кард ки оча ҳамира бинавис ҳамун дугонаамда роҳӣ кунам ака ба письморо ҳози ман бухонума интереснигиша бимега подруга я с тобой не дружу ира мара маҷбур кард ки ҳамира бинавис ака барои чӣ ки ҳавай духта 20 бор ба сараш омад ғамаш дод на мега чи бухӯра мебия и письморо дадаш қабдем ха хош бурда дугонаша ҷавоб дод гуфт ки бирах қазоқаю духтарак русӣ гап мезана и медона зайнабам русиро медона ба савол шуд ки кӯдакотон дар мактаб чӣ хеле забон қатӣ мехонанд кадом дарсора забони русӣ қатӣ мехонанд не ки мактабе ки дар тоҷикистонам ки мехонданд забони русӣ буд мактабшон хали забони тоҷики мактаби русӣ гӯё хонданд да мактаби тоҷикӣ нахонданд духтарман бачаман бу подготовительни мерафтам пешаи мактабравишон забони русӣ ёд гирифта нағз гап мезананд бо вилояти сода чӣ хеле ҳами чикалста будему ҳама бисёр ҳамсоямон ҳами забони русӣ гап мезаданд зайнабам ҳамчунин гӯё забони русиро хушрӯ мефаҳма гап мезана дугонаш хати дугонаш бисёри бад омад ғамаш дод биё бирем бефара шудай рафтана омадана дугонаша ҷавоб дод и письморо ака бурда гуфт дар дасти очаи ҳамун дугонаш метам ё дар дасти ҳамун гудак чени хичам хондав нависта наметона ака дугонам да метиям гуфтак ҷавоб медодай дугонаша ба ҳамин хотир ки пешим наёя худш бефара шуд хо рафтак анам хе тамошобинони савол буд ки забони русира кӯдакотон медонанд ё намедонанд медонистанд ҳам мактаби русӣ мехонданд ҳамин сабаб осоншон шуд мактабе ки ҳозир мехонанд дар иҷа мактаби русияй қазоқӣ доранд 2-3 дарс дар як ҳафта дигар забони русӣ ҳамаш дӯстони азиз ба ҳамин влога ба охир мерасонам дар паноҳи аллоҳ бошед то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон бошад